салом алейкум дӯстони азиз, апаву хоҳарои меҳрубон. ҳама каса хуш омадем ба канали мо. умедворам ки ҳаматон хубу тансиҳатем. ба шумо як рӯзи пурфайзу бобарора хоҳонам. худованд ҳамеша саломату сарбаланд бошен. апаву хоҳарои азиз, модарои азиз, раҳмати калон барои дуои беҳтаринтон. аллои меҳрубон аз ҳамаи шумо розӣ бошад. иншоалло ки худованд ҳам дар ин дунё ҳам дар дунё ҳаҷри дуои моро қабул мекунад. ба мо як дараҷаи ҳам дар ин дунё ҳам дар дунё фоида мерасад. ба худо ҳамеқа хирсанд шидам барои дуои кадагитон. барои ман набуд, мисол барои мусулмоно буд. алҳамдулилло иқадар зано, иқадар модаро дар ҳаққи мусулмоно, дар ҳаққи мардуми чи фаластин дуо карданд. алҳамдулилло худованд ай ҳамаи шумо розӣ бошад. мошалло ба худо. ман ҳеҷ боварӣ надоштам ки амиқа мисол одам медурояд дар ҳаққи ваё дуо мекунад. алло ай ҳаматон розӣ бошад, апаву хоҳарои азизу меҳрубонам. ва дӯстони азиз, гуфтанем ки дар байни ӯ комментариҳо хай буд гапҳои қабеҳ, гапҳои намешиданӣ. ман ҳамин видеоро фақат навистам, даже навистам амон вайда салавҳаша ки фақат барои занҳо фақат нависондам. дар оҷа хай алҳамдулилло додаракам дуромадагиянд, гапҳои хуб беҳтарин нависанд, дуо кардагиянд даршон. дар байни мо ҳаста ки мегӯян ку дар байни ми одам як тав одами намешиданӣ ҳаста, дар байни ҳазорта як тав пайдо мешавад ку михел одами бетарбия, беномус, ҳақорат карда, гапҳои қабеҳ нависонда. аввалаш ки худованд парвардигор барои рост ҳидоят кунад. дуюмаш ки додар аввал эмонта мустаҳкам куд. будро ту чӣ кор мекунӣ дар группаи занако, дар видеои занако медурӯӣ гапҳои ҳақоратҳои. ба фикрам ки ай модар таваллуд шидагӣ, ай хар таваллуд шидагӣ нести. ай модар таваллуд шидагӣ, ай хар агар мебудӣ хай мегуфтем ки ай хар таваллуд шидагӣ, майли ақлш ранги ақли харай. охи тура модар таваллуд кардай. субҳоналло. аввал эмона мустаҳкам куд, ба будро сухан бинавис. якумш дуюмаш ки дар канали занако надурохтаранги. ту мардакам намегем, тура занак мегем, барое ки дуромадай дар видеои занако хита қуш кардаи. ҳастан хай гапҳои қабеҳ, гапҳои намешиданӣ. хай худованд ба худо месупоримшон. чӣ мегӯй дига дар ҳаққи худ? фақат дуо мекунем ки барои рост ҳидоят кунад. мусулмонои паластин як тараф бо ин одамои тоҷики худмон хел мекунам. магарам дар ҳаққи ин хеле одамои бетарбияи беномуси чирам як дуо кунем. алҳамдулилло ай чи ман чи вай намешам. мотиватсиям зиёд мешавад. ина бо ина видео карда мепартом, мотиватсияи моро зиёд мекунад, мотиватсияи мо бисёртар мешавад. не ки субҳоналло як гапе нависондагия ки на дар мусулмонӣ дуруст мегирад, на дар кофирӣ. хай худованд саришташ кунад, худованд барои рост бубараш. ба ҳаст бо хоҳарои ки нависиянд ки ларзида гап мезанӣ. хоҳар охи ман ба фикрам ки дар чи канали репиристо надуромадаи. ман реп нахондастам ки ман тез бихонам ту рақс кунӣ. охи субҳоналло, и як чизе ҳаст ки ҳола ман қа гап зада тонистам. тоба кардам худо, як ситуатсия ҳаст рози ҳами шаву рӯз як гапхабарои нотинҷа хай дар ҳамин дунё. худованд ака парвардигори дунёро тинҷиву амонӣ кунад. мега ки амора тез гап зан ларзида гап задистаи. охи ту ман ба тура реп нахондастам ки ту будрои рақс кунӣ, ман тез репа бихонам ту рақс кунӣ. намефорад надуро. аю лайкҳое ки шумо мемонед, ман сад безорам. на лайк бимонен, ӯ лайки шумо ба фикрам ки лайкам намемонен. ай шумоам лайкам ажидат кардан мумкин нест. не ки ӯ лайке ки шумо дар видеои ман мемонен, ӯ лайк ба видеои маро зарар меёрад, наоборот фоида не. надуроин ҳар гап нанависен. чем аю ҳар гап хабар гапҳои безеб нависдан, ғайбат кардан, чӣ кардан 24 соат дар ютуб шиштана. дар ҳаққи мардум дуо кунед, дар ҳаққи мусулмоно дуо кунед ки як дараҷа ба ин хитонам шавад, ба мусулмонои дар азоб будагира. инҷа дӯстони азиз, инами чӣ кардистам, нонои арабӣ кардистам. ман аввал ба чӣ кардам, хеле хамир шад роза кардам. вайора ба хонаяму кира бурдум. ҳамун зана ки кӯдакоша гуфтам ку чӣ бурдагиян ва унҷара бурдем, иқа самбуза кардем, иқа ю кардам.
ва мондаги зиёдӣ кард бо ин хеле зуволаш ин хеле гирдак кардам барои духтаракора пухтам гирифтам. Мотивация зиёд шид хистум бо видео кардам ай гапхабари ҳами яхел бахилакои ғайбат шуда бо ина мотивация гирифтам. Алҳамдулилло ина нонои арабӣ кардам, ҳам ба хонаи занака бурдам, қатиқа самбуса хай самбусара накардам барои видео дуру дароз мешид, барои ҳамон накардам. Инам бароим духтаракора мега астаткаяму чира хамонда буд, гуфтам бе духтаракомам мехӯранд бо барои ёра кардам. ба маза омад ки шуморам тайёр кунед дӯстони азиз, беҳтарин. Медонам ки бисёритон кӯдаки майда дорен, садиграв дорен, мактабхон дорен, тайёр кунед барои завтрак, чун як беҳтарин ба худо чия завтрака мебаранд, мехӯранд роҳат. Инам хеле дӯстони азиз, бо як бор дига мегӯям раҳмати калом барои ҳама шумо апау хоҳарои азиз. Раҳмати Алло иншалло ки як дараҷа бурдем ҳамамон барои дуои кардагимон. Иншалло худованд ки Парвардигор дуои ҳамаи мо мустаҷоб шавад, дунёро серию пурӣ кунад, дунёро тинҷӣ кунад, сулҳу сафо шавад дар тамоми мамлакат, дар тамоми ҷаҳон сулҳу сафоро поидор бигардонад. Мардими мусулмон ҳама шоду хуррам зиндагӣ кунанд. Омин. Хайли хеле дӯстони азиз, имрӯза влоги мо инами тайёр кардани нонои арабӣ. Дӯстони азиз, видео писандтон омад поделиться кунед. Ҳозир бо бугум лайк мегӯянд ки барои лайк, хай ки ин видео барои хидмаи лайк бимонена мешавад. Ин видео барои хидмаи лайк, обязательно лайк монен, подписаться кунен, фикри ақидоатона бо барои видеои динагина бо бинависен. Иншалло ки ҳаматона ҷавоб метам. Не ки хеле ғайбатчияко, ғайбаткунако, яхел мардакакои занакшидагӣ надороянд, ҳарчи нанависанд. хайр дӯстони азиз, ба ҳамин влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. Худо ёру мададгоратон, Аллои меҳрубон ҳаматона нигаҳбон бошад. Дар хонаи ҳаматон сулҳу сафо, серӯи пурӣ пояндоз бошад. Аллои меҳрубон ҳамеша